Салом алейкум. Автобусе рӯй мекунӣ, чор одам қатӣ намерава иҷмал. То пурш накунӣ, пулша платить накунӣ, намерава. Инами ҳама одамои калон, и модаро, иҷа и мардакои калон сум метиҳанд. Мераванд, сум метиҳанд. Ягонта и пеши шумо гардани каж накарда, ягонта и бепул наомада зора карда боша, ки шумо бепулш рӯй кунед. Хай, и чӣ буда, ки мардума сарсон саргардон карда мебиёрен? Ҳамин мардумам, алҳамдулиллоҳ, ҳеҷ кам нест. Хонаву дар доранд, зану фарзанд доранд, пул доранд. Шумо эҳтиёҷ дорем ба пули ҳамин мардум, ки пул кор кунед, зиндагитон пеш бирава. И чӣ буда охи? Автовокзал Котельники да меша, автобусои Тоҷикистон мебиёен. Ин ҳамин автобусоам хеле номер вообще пул натиҳен. Баъзеҳоро гуфтем, ки мо рейс надорем имрӯз, чӣ хел шуморо рӯй кардам. Баъзеҳо да ёдшон ҳаста, ки гуфтем, ки рейс нестем. Шофёрш отдельно, ҳоҷиш отдельно, одамеш ки одам рӯй мекуна, отдельно пулша мегира. Ай ман да чӣ дар кор? Соати 5-и саҳари мардумара занг мезанам, аккурат пул дар дасти шумо, чӣ дар кор? Ман дар ҳамин ҷо соати 5-и саҳар мехезем, ин мардум хай сарсон саргардон боварӣ мекунанд, мебиёянд. Накуненам, хеле мардума бифаҳмонен, ҳамун рейс неста, намерава. Ин ҳами одам омадам, ина мега: «Ко мне какие претензии?» Андре мега: «Ко мне какие претензии?» Ман чиш мегум дига? Ман то пур нашам, мана дига хе мега, обижать мекунам. Охай, ин мардума ранги инсон ҳисоб кардан дар кор. Уже асри 21, ай пешравӣ, бояд автобусҳои Тоҷикистон ховай бекор роӣ кунем, биям бираванд. Як сутка дар дуруи сидельни шишта, 4 суткаи дига мераванд, на поча мемонад, на саломатишон мемонад. Шумо мехоҳем, ки сум зарабатывать кунед, ин мардум дар саломатӣ пеши зану фарзандшон да бираванд, бирасанд. Охи, автовокзали Котельники мебиёен, ҳамин билета вақте ки мегирен дар дастон, автобус номерои тоҷикӣ, ина автобусҳои Тоҷикистон истодай холӣ. Омадиян дута автобусҳои давлатӣ, Азия Экспресс, автобусҳои давлатии Хуҷанд, худаш печати литсензияш қати истода. Мақсад, ки шумо пул доден, 7000 билет хариден, омаден через як ҷои аниқ не. Одам ҷои аниқ не. Ҷои аниқ не, мо куҷо равем? Фуро овардан, як сутка дар дохили автобус. Ҳозир хо рафтем. На ҷои хӯрдан. Бо дуюм сутка мумкин аст стоянки. Агар пур нашава, намерава. Мумкин дуюм сутка, сеюм сутка оли меистад. Мо чем доштана, ман ҳозир вай бача ба гуфтам, ки агар аниқ бошад, пулиша тиите натии, равем, мо аз паи зиндагӣ шавем, анаваҷа равем, ини Тошкан, через Тошкан ми Узбекистон, ана қайта обрӯш баланд ва Тоҷикистон чем ҳамиҷанда мо ҳамино кадиам мебиравем, лучи мерем аз ваҷа Ойбек ба мерем, аз ваҷа гузашта мебиравем, тамом. Мо ба ҳичи проблема не, чем ва ин хел вай кара гаштана, сарсон шуда, ино ба бовар кара тоҷик бачаҳои худ мо вай мекунем, гӯем, ана тоҷик бачо мо таги по кара шуд, тоҷики худ мо ин хел кати намешад, ин кати сарсон шуда мегарем. Мо чанд рӯз инҷа бо стройканда кор кара, вай кара, азоби каштаги мо бо ана дурнинанда азоб кашта. Ина, ака, ина ҳолу аҳвол. Хел ҳоҷи, ҳоҷиам як ҳурматша доштаниш дар кор, ки ҳоҷи ин хел намешад, ҳоҷиам аммо қайта намозхонаам ҳурматша паст кара шудету нами намози мехондаги моам тарсида, чӣ кор кунем, мо надуруст хондем, ҳама ҳоҷи намозхон шудем. Министри транспорти Тоҷикистон хоҳиш мекунем, ки ҳамин чизоро ба назар бигиранд. И ягонта и камбағал нест, ҳамаш пул коркардагӣ, пули озод наличный овардагӣ додагиан. Як суткаши дар дохили нами автобуси, намедонам ай кадом давлата, ай Тоҷикистонам нест вообще-то, овардиан, дар дуруи гишнаву ташна шишне як сутка. Бо гуфтаистанд, ки агар пур нашава, намераванд. Ва нафарое ки дар ҳақиқат канали Ройгон Авиаро тамошо мекунанд ва бисёр комментариҳо менависен, ин чизоро ба назар бигирем, бародаро. Мебинед, Котельники калонай ва дар дасти ман нестай автовокзал Котельники, бисёр нафарҳо кору фаъолият мекунанд. Эҳтиёт бошен, автобуса бубинен. Дар ҳақиқат ҳамин 10 одам шава мерава ё ки места, 3 рӯз одам мегира, баъд пур кишид, ба мерава. Мода нестаям хеле рейсо, бародарои азиз, лично мода нестаям хеле рейсое, ки то пур шава ба бирава. Чор одам шид, дига одам нашид, ҳамун рӯз мерава. Мода ҳамин хели рейсоа. Дигар ширкатҳое ҳастае, ки частный, ва ё да невыгодно, то пур нашава, пули соляркам намераса, пули бензинам намераса, расходам намеброя. Охи, мардум дар иҷа чӣ гунаҳ горанд? Пули бензинат намераса, соляркат намераса, расходат намераса, о набарагане бугӯ, ки то 30 нафар нашава, на пулшона бигир, на ваъдашон ки мерам. Ака, пули дар дастат беста, одам кишид, то бега ждать, ки одам кишид, мебарам, то нашид, шумо ай ман хафа нашед, ман ай шумо хафа намешавам. Шумо пула ҷамъ мекунен, мегирем, шаш ҳафт кас мешина ва то пур нашава намере. Мардума қапида 2 сутка, 3 сутка мешин. Мардум шумода чия? Ягон ҳайвона ё ки ба одам монанд нестанд? Чия? Ҳамаш одам, ҳамаш модар, фарзанди тоҷик. Алҳамдулилло, худмона тоҷик мегирем. Ина ҳамина ягон миллати дига кардагӣ неста. Мо худмон тоҷико кардагем, овардагӣ буда, дасти як миллати дига додагем, барое ки як 500 рубл. Ба худо, кадоме ки ҳамин ин мардуме ки як сутка ҳамҷа истодаги, ҳарома, ба худо. Но ҳастанд посредникое, ки мардум оварда ба инам хеле мушкилиҳо дучор мекунанд. Сарсону саргардон шида, бовар карда меоянд, ба он хеле мушкилиҳо гирифтор мешаванд, гишнаву ташна. Барои ман лично саломатӣ ҳамин инсонҳо қиматтарае назар ба ҳамун пули билете, ки харидорӣ мекунану мехоҳанд сафар кунанд. Ба нафарое ки тамошо мекунем, мебинен, илтимос, мардум, ҳама вақт омаден ба Котельники, касса билет харидорӣ кунен ва автобуса бибинен ба чашмтон. Тоҷикистон боша, баъд сафар кунен. Ина ман ҳамиқа хоҳиш аз шумо, ки фақат автобусое ки Тоҷикистон ки боша, баъд сафар кунен. Ман надорум, ман намефурӯшам билетое, ки номерои Тоҷикистон қатӣ намебаранд. Вақте ки шумо мебиёем ба Котельника, манам мебинен, дигарорам мебинен, но маъное надорад, ки шумо через ман рафтестен. Ман фақат автобусое, ки рақамҳои давлатишон тоҷикиай, ҳамун автобусҳоро фақат билетоша мефурӯшум, тамом. Бардораи азиз, автобусҳои Asian Express омад, расид. Рейси оянда 26 сентябр мешава. Нархи чипта 7000 рубла. Бародарон, мебиёен, аз касса харидорӣ мекунен. Видеоро мондум, тамошо кардем, дидем, ки мардум дар чӣ мушкилиҳо дучор шиданд, чӣ хел посредникҳо автобусҳои Қазоқистонда бурданд. Саҳар рафтем, овардемшон, дигар автобуса сувор кардем, ҷанг, ҷанҷол, ҳама ҳами отчёт карда рӯй кардем. Ва ба чашми худтон чӣ хеле ки дидестен, айни ҳол ман қарор дорам дар автовокзали Котельники ва автобуси Asian Express, автобуси давлатии Тоҷикистон, аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Москва сафар мекунад ва аз автовокзали Котельники ба хатсайри Хуҷанд, Душанбе. Нархи чипташ аёнай, бародаро, 7000 рубл. Мебинед, ай касса харидор мекунем ва багаж то 30 килора, як багаж фақат бесплатно, ройгонай. Нафарое ки ручной хӯрданӣ мегирем, 5 то 7 килора, бисёр нагирем, барое ки ҳамада ҷо шава. Бар бисёри мардуми мо ай ҳамиҷа харид мекунем ба нархи қимат. Хубтараш бортона камтар гиред, дар границаҳо азоб накашен. Ҳама он чизе ки дар ҳамиҷа ҳаст, бо хубтару сифати хубаш қатъи ҳами Тоҷикистондам ҳаст. Метавонед ки авҷа харидорӣ кунем. Подарка, игрушка, ҳама сифатҳои беҳтаринаш айни ҳол дар Тоҷикистон ҳам ҳаст. Метавонед ба нархи дастрас харидорӣ кунед. Хеле ки шумо дидестен, автобусҳои худи Тоҷикистон, рақамҳои давлатиш. Ҳар вақте ки мебинед чиптахарӣ, пурсен, савол тиҳен, автобуса дарунша бинен, дар кадом шароит қарор дорад, шумо дилтон мекаша сафар кунед, намекаша. Рақамҳои давлатӣ 676 01 регион, рақамҳои давлатиш тоҷикӣ. Ва бисёри нафарое ҳастае, ки документҳо донда, мегӯянд, ҷавоб метиҳем. Баъзеҳош ҳастае, ки даже ҳамун документҳои шуморо намедонанд, ки шумо қарз дорен, судимости дорен, намепурсанд. Главное, шумо паспортона равон кунену сумтона равон кунед, тамом. Ва ай ҳама ҳами гӯшаву канори Москва шуморо равон мекунанд ҳамиҷа. Бародарон, мебиен ба кассара, но дар ҳақиқат ҳамун инсонҳо фақат шумо пулотонро дар касса метиҳед, но вай инсонҳоро ман намедонам, намешиносам. Ва ба ҳамин хотир хубтараш ки кӯшиш кунем, ки биёем, ба чашми худтон бубинен автобуса дар кадом ҳолат қарор дорад, шумода маъқул мешава, намешава, ва баъд сафар кунем, то ки гапҳои зиёдтӣ нашава комментариёда. На шумо ай мо хафа шен, на мо ай шумо. Рӯз то рӯз каме бедор шавем, мардум. Мебиёем, ба чашмтон мебинен, маъқултон шид. Шумо ягон кас қарздор нестен, шумо сум метиҳен, чипта мехарен. Ба ҳамон хотир шумо бояд биёем, бубинен, шумода маъқул мешава ё ки намешава. Ва инчунин дар авиакассаи ройгон авиа билетҳои самолёт ба нархи дастрас мешава. Айни ҳол билетҳо каме нархаш боло рафтагай, билетҳои самолёт. Мо ки шароит дорем, метавонем билетҳои самолёт харидорӣ кунем. Нафарое ки шаъну шароит надорем, барои зуртон намераса барои чиптаи самолёт харидан, автобусҳои Asian Express 26 сентябр сафар мекунад. Беҳтарин шароита қарор дорад. Салоношро худтон дидагин, рафтагин, бисёриёт медонен. Марҳамат, Эшин Экспресс аз автовокзали Котельники ба хатсайри Хуҷанд, Душанбе, нархи чипта 7000. Мо шуморо интизорем расо рӯзи 26 сентябр дар автовокзали Котельники. Ҳама ҷой тинче, мана, ҳама ҷой созай. Регистрация бошад, тамом, мегузари, мери. Ҳама ҷой тинче, якта дута аста мепурси, тамом. Гарантия дори Котельник, ака Ёқуб, мулло Ёқуб, ҳама чи ҳаста, садай. Мана, Внуково аэропорт ба. Ҳанака, ҳама ҷой тинчай, тоғомо нестай. Мешад, ака, тинч, ака.